Салом алейкум, бардора, ҳама кас ҳаст, рӯзи хубе иншоалло. Ба шумо якчанд хонаи фурӯшӣ ки нархш арзон е, хонаҳо ҳастанд дар Уялӣ ва ҳастанд Москвада. Москвада худаш не Подмосквада. Чӣ ки ин суратҳоро диси хона дар Москва, Подмосква қарор дорад, гуфта Москва 90 километр дур е. Нархш хона дар Россия, короче, нархи чизош ҳамаш дар рӯи экранотон, номерои телефон ҳамаш ҳаст. Мехарӣ, медурӣ, зиндагӣ мекунӣ ё форад регистратсия, ҳама чи документҳош қойдаве. Ҳамун регистратсия халос мешавед, короче, ина номерош бигиред, занг занед, савдо кунед, иншоалло ки бо савдо ҳам мекунед, бародармон. хонаи навбатӣ қарор дорад дар Ойкамар, тарафи Раисвед рафтан, тарафи райони Хуросон рафтанда, ай Уялӣ 8 сотик замина мегӯяд. Ду тарафаш чихе ки дар навор дисед, ду тарафаш маҳкама, поёну болош монага, фундамени хона парфтага. И бародармон гуфтае ки шланги обша кашидаги, мақсад ки крайник мечаспониш, тамом об дорад, светчам ҳаст, светчам трансформатор наздики хонааш даёд мегӯякам. Раҳуш ай тарафи ин кадуфурӯшо, кадоме ки ҳамин Хуросона хеш медонад, раҳи бо рай дига дорад, Шири Саодат тарафи Раисведа, ҳамин тараф мешавад, омода мегӯяд. Нархша ина дар рӯи экранотон нависед. Ин бародаро 60,000 гуфта, якам бо савдо мешида мегӯяд. Одам хонахар бошӣ, чақ-чақ мекарда катед. Ина марҳамат тамошо кунед, кадоме даки нақлае номерош дар рӯи экран, ватсап матсап дорад, метавонед занг занеша. Бародаро, дӯстои видеои такрорро як бор дига тамошо кунед ки хона, мошин дар кор мешавад, занг мезанед, соҳиби хона ё соҳиби мошин мешавед. Ассалому алейкум, бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Касоне ки меҳмон ай бори аввал ҳамин канал дод, аз шумо эҳтиромона хоҳиш ки подписатсия кунед, лайка намуд чизоро хеле колокольчик хеле чизо меганам, оро биҷақед, бо видеоҳои наваш дод кунед, иншоалло ки видеоҳо ба фоидаи шумо. Хонаи фурӯшӣ будае дар Уялӣ, тарафи лесхоз, яъне бозори Навда, пеши бозори Навда. И хона касоне ки чизое ки фурӯшӣ доред, марҳамат, номерои мо дар рӯи экранотон, ватсап, имо, вайбер нест, ба фикрам ватсап, имо басанда. Касоне ки ягон чи фурӯшӣ доред, марҳамат, рӯй кунед, иншоалло ки реклама мекунем, мемонем ба ягон заряе бошад ки ба шумо мақсад ёрдам мешавад. Марҳамат, видеоро тамошо кунед, нарх, номери телефон ҳамаш ҳаст.
Санкт Петербург кадоме ки мошинхаре расида. Ана мошин дар Санкт Петербург қарор дорад. Нархеш 120,000 гуфтаи бародарон, ки документиш надора, мега документиш 35,000. Ҳамо то есть страховкаш дад, ҳамон сум бояд биравад. Мошин варианти алиш ҳам ҳаст. Мега ки агар мошини дар Тоҷикистон дагитон кати алиш бикунӣ, инҷа мошини Тоҷикистон дагира метиш, та мера мошина Россия мегири. Кадом ки мошин хара ё алиш мекунам, маълумот номеро WhatsApp, имо ҳамаш ҳаст. ин номеро ки дар рӯи экранотон матош 1.6 простое. Дарша данавор тамошо кунед, чӣ хел мегардад, чӣ хел меравад. ҳамаш қоидаи видеода ҳаст. Да, и на основании этого проекта, да, у нас работает выставка, которая... бародару дӯсто, агар хоҳед ки видеои мо ҳар рӯзе ҳамахел хонаҳои арзон кати ё мошинои арзон кати бирояд, ай дасти шумо чӣ меравад? Дасти шумо чӣ меравад? Фақат меяд лайк кунед, мо 500 ягон комментария бинависед. Иншолло ки мотиватсия метиҳам одамо пушти кору борон шидан мегирем.
خیلی خانه‌های ارزان، ماشین‌های ارزان. این چیزی که یافتیم ارزان ویدیو کردن میپارتیم. رحمت برای دستگیریتون. نداره.